این аксияи мо барои шумои нархи оптови мечаспонам метиётон ба ягон расходи дигар. Чанд сими ман оптови мехарам ҳамақа мечаспонам. И барои камбағали пешниҳод ва пшеги залай зура. Комментария кунед класс жиқен то 10 одами дигадам равам ва ям ҳамин мавзӯи мо бохабар бишава. Хуб, моро пайгирӣ кунед. Салому алейкум мардум, бачаҳако сӯзен саломатиё хуб. Анака бардоро 10 рӯз дигар рамазона монда чӣ гуфтанем ки мисол касе назди ма тифалай мечтаҳай мебиёя ай сайти хадам гап зана то што бугама мисол подписчикам аксия дорӣ ана бардоро мисол назди ма тифал биёре запча сама мисол 5 сом харидагиям оптовиш да мақсад ё 10 сом харидагиям ҳамун нархе ки ман оптови чӣ кардагиям ҳамун нархда мечаспонам метиём да ториш намемонам ҳаққи кор намегирам анами чизора гуфтам ба шумо 10 рӯз мондаи ҳами рамазона ма мехе як хайр кунем чӣ гуфте бачаҳо нашод устогӣ чӣ ремонт мекунам духовка радиатор мечта тифал утюг ана фен мисол ҳамин чизое ки ман запчасша дорум ҳамёро мада назар дорум кадомиша запчасша надорум мисол бехафагӣ хуб ҳамин пешниҳоди ман барои ҳар яктаи шумо подписчикҳо хуб бародаро бо дастгирии мо шавем поделиться кунем кадомед наметонем омада просто поделиться кун як поделитсияи шумо як лайки шумо 10 одамда 10 камбағалда паҳн мешавад хуб бародаро бо канали мо бошед зинда бошед ҳатман класс саҷиқе мнениётона комментария данависед аллоҳ баракатон тия зинда бошед.